ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ин барномае ки мебинед аз ду қисм иборат аст. Якеаш он аст ки барои чӣ мо барои зангҳои телефоние ки дӯстону бародарон мекунанд малол мекунем ва гӯё ба як гуфторе иллат мегӯянд ку иллат мекунем. Ва дуюм қисм аз он иборат аст ки мана мо бозии бузкаши худамон як гузошта тамом кардем. як барномаро танҳо ба хотири он саҳмгузороне ки дар бозии бузкашии мо саҳм гузоштанд мо бахшида бошем ва якто ба якто ном гирифта мегузарем, зеро ки дар вақти рафти бозии бузкашӣ ин имконият барои мо хелоҳо тангдастӣ кард. Ва имрӯз як барномаро барои ҳамин бародароне ки дар бари мо буданд хостем ҷудо карда бошем, зеро ки мо ҳам аз онҳо хелоҳо миннатдор ҳастем. хуб, якум қисми барнома ҳамин аст ки барои чӣ мо дар бисёр мавридҳо вақте ки бародарони қадрдони мо ҳам занг мезананд, барои мо малолнок аст ки мо ҷавоб диҳем ки пагоҳ бозии бузкашӣ ҳаст, мешавад, намешавад, дар куҷо мешавад, чӣ гуна мешавад, барои мо малол мерасад. Бисёри вақт дар вақти тангдастиҳо, дар вақти як саросемагӣ, дар як вақти ноқулай бисёриҳо занг мезананд, ҳарчанд ҳаракат мекунам ки ягон гапи ноҷо нагӯям, аммо намегузорад ҳамин майнаи сару асабу вуҷудам намегузорад ки ман гапи бад назанам, зеро ки ҳама аллакай имрӯзҳо хабардор ҳаст ки садҳо маротиба мо эълон додагӣ ҳам ҳастем ки бозии бузкашӣ шуда нашуданашро дар рақамҳои шахсӣ занг зада буд напурсед. бисёриҳо маслиҳат медиҳанд ки телефонро кушта монед, мо телефонро кушем аз нони даҳан мемонем. Мо асосан ризқу рӯзӣ мо аз паси тӯйҳо аст, на аз паси бузкашиҳо. Мо ҳамин сол аз паси бузкашиҳо нонхӯр шудем. дар асл мо наворбардор дар тӯю маъракаҳо ки ҳастем закас мегирем, ба ҳамин хотир ман наметавонам ки рақами телефонро кушта монам ё чизи дигар. хуб, як ҳолате ки ман метавонам исбот карда бошам ки барои чӣ малол мекунем, ман пешоруи шумо мегузорам. 5 дақиқа ҳамин навор меравад, баъдан мегузарем ба қисми он саҳмгузороне ки барои мо саҳмгузорӣ карданд. ҳолате буд, мо дар киштоде ки боло меҳмонӣ рафта будем, дар даруни мошин оилавӣ, ман, ду фарзандам, падар, модар, ду амак, мақсад як мошин пур будем, як экипаж пур. онҷо бениҳоят як ҷои хатарнок аст, сангпар мегӯянд. ҳамин борон ки борид, санг мефарояд, як раҳи тангакак ҳаст ки як мошин ба зур ҷо мегирад. агар аз пешатон мошин биёяд намеғунҷад, поён дарё, ҷаҳаннам аст. агар рафтед, тамом рост дуни дарё меравед. дар ҳамон ҳолатам ҳамин беист телефон шуда истодааст. хай гуфтанатонам мумкин аст ки мана мавсим ба поён расид, ҳамин барномае намекардӣ ҳам мешуд. ин барнома барои мавсими оянда ҳам ба кор меравад, худо хоҳад. дар ҳамин ҳолатам телефон мекунанд, ҳа чӣ гап, улоқ ҳастми нестми, пага мешад намешад, фардо мешад намешад. ҳамин дил ҷӯш мезанад ки ҳамин гӯед ки улоқатам аз сарат монаду ҳамин хабараму манаму туяму дигару дигар. ҳамин одам бо астағфируллоҳ мегӯяд. ман ҳамин навора пешоруи шумо мегузорам, тамошо кунед, хулоси худатонро буроред, чӣ қадар дар ҳолатҳои хатарнок дар ҳаёти мо зангҳо мезананду моро телефонҳо мекунанду ташвиш медиҳанд ва чӣ гуна мо малол накунем. чӣ гуна малол накунем. бисёрешон мегӯянд ки мо дар ҷои беантен будем, ё антени мо кор намекунад, ё интернети мо тамом шуда. интернети шумо тамом шуд, айби ман чӣ охи? шумо дар ҷои беантен бошед, айби ман чӣ? мо мегӯем ки дар телеграми сабилмонда дароед, аъзо шавед, бинед ки мо ҳамун эълон метиҳем. мегӯянд ки ман дар як ҷои беантен будам, ё интернетам тамом шуда буд, ё ман надаромадам, ё зарядам тамом шуда буд. охе як ҷӯретон аст, амакбачатон аст, тағобачатон аст, як ҳамо ҳамраҳи улоғраватон ҳаст, ҳаваи пурсед охир ки ҳамн улоқ будааст, ми немида ҳамунҷо эълон кардагӣ ҳаст ё не гуфта. хуб, рафтем наворро тамошо мекунем, баъдан хулосаетонро дар комментария нависед. баъд аз ҳамин 5 дақиқа навор ман саҳмгузория ном гирифта мегузарам. агар ҷолиб бошад, барнома дарозӣ кунад, моро малол накунед. агар ҷолиб бошад, мана марҳамат гӯш кунед. баъдан дар ин навор ҳамаи он сангҳое ки фаромада истодааст ба шумо маълум нест. ман овозам баромада истодааст, додувой карда истодам, ба зур мошин ронда истодаму, аммо ҳамаи он сангҳоро, ин асбоби вай авторегистратор ба навор гирифтагӣ аст, ҳамаи вай сангҳоро вай ба навор гирифтагӣ нест. дарёнои мошин задост, дар тагош задост, қалдар гузаштааст, дар пуштам фуромадост. ба як азоб ҳамун роҳа ман гузашта омадам. хай худоро шукр, ягон ҷои мошин ҳеҷ корам накард, аммо ба ҳар ҳол як ҳолати сахт хатарноко мо убур кардем дар ҳамин даруни 5 дақиқа. аз як хатари ҳаётан муҳим мо гузашта омадем ба ҳисоби. ин хеле ҳолатҳо барои мо бисёр мешавад. дар ҳамин ҳолатҳо занг мезананд, охир баъд телефон мекунед ки ҳамин улоқа мепурсанд, баъд ҷон аз бадани одам буромада мерад. ба ҳамин хотир дӯстоне ки ба дили мо наздик ҳастед, аз мо дар ҳамин ҳолатҳо хафа нашавед. беҳтараш он ки напурсед. баъд аз он ки пурсидеду мо малол кардем, хафа нашавед.
دقیقه بالون در نبرید نکی اصلا ما غیر بالا سنگو خسته کرام می بعد من حضرت بنده الان سنگ Ben komitenin şeyi mi? Aslasın ne? Aslasın. Krom da suç ya. Aslasın ne? Allah koca adam Bolum frod ya. ya bize tam şu bir işte Bayağı krom mu? Seriya bu. Seriya bakın. Kaçın şimdi konuşuyor. Alo. Ne göte? Benim sankar. Sank trombegi amca ne olur? Yakta amca budasan? Hocam ne toza konu ama kam cihazında bir sır var. Ne nerede de onu karo kunet ve onu kudoşuma gir ama. Karo kunet amca. Karo kunet. Kaçayım şimdi dur. Hayır ama şey istediğinde bekliyor kunet olacak. Ne tarafın var? Ne furet nunga olmadan. Ne furet nunga olmadan hay mükne. Bir xirab dalşe bıraksan. Az semkini çıkı soz boşa sormadı. Abi toqat kunet de 5 minut. Rahmat. Peş bırakmam için. Peş bırakmam için. Onu şov bırak. Вовремя бегашне походу. Я шавал ki старик demiş ki çapın kaç yıl mıydı? Бегашне. Ne kerem? Hayat aslında ne oldu? Ya konu meran. Misal peş beyak köyde sanki fırot piyoda boşa gülaştan betone ne ki moşim ona tamam mum dedi dedim hocam. Sırada istodan mağaza baktı umeyeceğim o. Çapın kaçırdım kaçırdım. Hamon loyiha mo dar bundum ama rafta xes karam dar bundum zad ne xod durumda İstateti canına gitse geç. o vas furomdagi ama bak xudo ana shu bovarni mı? Düşman da bolu. Seni tangirip olsagan düşman da hadi. Ganda furomadi ona shu. Ola bak xudo zo'r gülaşdi. Labako. ها راست کو هول انیق نه کو مالا کو Kanda programı. مالا وای کو چاو برا همه خطر وای من گفتم بالوندم چورشم لخ شد یگان چش نزده بود خیره و گاندا فرو اومد وقتی موشک اومد دوستی همین شاترش Zehkerozen kızım ona şu burada nigonum. Şivar şide mi o? Aa, okşamadın mı? Orada yaklaşıldı, su yaklaşıldı. Çya? Azolup boyalık şimşaklar dişli. Şivar kered mi o? Ne istiyorsun o kadar? Ha, istiyorum ne mesela gandıktan mı? Vay, yak çizki. Ham tu kere giriftegi ma? Rost değil. Namet na mi yak babud mi du babud mi gaz da porik bıraktı zaman. John Tal olsa. Aa, hola bakdı.
Фронда хабар дам меҳоз. Я хом рафте то пагарам махкам шуд. Мо булдозер кай биёд кай тоза кунам фақат 4 рӯз бегона. Хом рафтем накшуд. خب آن اکنون ما و شما میگذاریم به قسم دومی برنامه. ما چه خیلی گفتیم برنامه ما کم در دراز می شود به خاطر که ما اینجا یک به یک میخوایم نام گرفته گذاریم. اینقدر آدمی که ما رو چی کرده است دستگیری کرده است در بازی بزکشی همون. خب رفتیم اینجا یک چیزی رو شما نادرست فهمیدن تا ممکن است. همین در یک گروهی واتساپی برادران و قدردانای بسیاری با سرداری 3 نفر خیامجان همدموف، اکای سفربوی فامیلیشون خاطرم برآمد و ساربان سعیدوف با تخلص ساربان زاپرافچیک یک بازی تشکیل کردن که هر کسی که مخلص کدام پهلوان است از نام همون پهلوان هر یک 10 سومونه یک چک حساب می شود. پیلوس شده رفتن میگیرد. خیلی خلاصه همین گونه یک بازی ها گذرانیده و نمیدونم در آنجا کی غالب برآمد. اگر خطا نکنم جهان پهلوان بودن یکم جا رو اشغال کردن. پیلوسی بسیار اشغال نمودن، مخلصانشان بسیار سهمگذاری کرده. در عموم همین برادران 15,000 سامانی برای ما سهمگذاری کردن که این پولی کم نیست. با این پول میتوانید که یک پول را سالم های یک اولاغ را گذرانید که ما از همین تا به آسمان میندار هستیم. یک جهان تشکر از درون همین. خب 11,003 سامانش شخصایی که از 100 سامان زیاد پرافتگی هستند که ما از سری نو با نام گرفته میگذاریم. از سری نو باز نام میگیریم و همین خاطر ذره دری نشود که این هم 15,000 با هم این نام ها نه. از 100 سامان زیادش با در اینجا نام گرفته میگذاریم. از 100 سامان کمش 10 سامان 20 سامان 30 سامان 40 سامانش 4155 سامان پول شدگی است که ما این رو دو سالیم کرده تقسیم کرده در بازی بزکشی گذاشتیم. خب الان اکنون نام میگیریم. ما یک چیز رو گفتم اونم یگان تایی همین آدم‌هایی که در همین بازی بزکشی ما سهم خودشون رو گذاشتن از ما قرضدار نیستن. تنها برای حرمت و احترام، تنها برای ارج گذاشتن به اونی که همین دادر خدمت کرد و خدمتی ما رو کرد و در حیاتش یک بزکشی تشکیل کرده است بیتون دربارش باشیم گویان همه قدر سهمگذاری کردن. من تکرارم شود میگم که یگان تای اینها برای ما وظیفه دارم نبودن که برای ما سالم مونن. ما در یگان تای بازی اینها سالم گذاشتگی هم نبودیم که اینها خود رو از ما قرضدار حس کرده و سالم مونده باشن. تنها همچون یک برادرانه دوستانه. یولچی مومینوف این آدم ساکن دهه بیدق بفکرم زنده باشن. بابای اکتیار یولچی مومینوف 100 سامانی. بابای اکتیار ساکن دهه ماغیان کدام گذر نمیدونم در خاطرم نیست. در عموم 650 سامانی سهمگذاری کردن زنده و سلامت باشن. ساربان زاپرافچیک خودی ساربان زاپرافچیک 333 سامانی سهمگذاری کردگیان. نرزیزاده جهانگیر با تخلص جهان ملیسا صاحب اسب با نام بران در عموم 190 سامان پول سهمگذاری کردگی هستند. خب حاجی بیگلی 100 سامانی. ادیناکی ولک تخلصشون است. این آدم نامشون مراد بیگ بودن کدام یک چیز بودن از دهه ماغیان هستند. 100 سامانی سهمگذاری کردگی هستند. حاجی بیگلی از دهه کوستروش. بابو بکوف خیام نمیشناسم کی باشن 100 سامانی. بعد بسیاری این نفران رو من نمیشناسم. بازم این ندار هستم که ما رو همچون برادر حرمت و احترام کرده و برای ما سهمگذاری کرده هستند. ثابت سلطانوف در عموم 150 سامانی. این آدم ساکن دهه زرین رود هستند اگر خطا نکنم. رجبزاده غالب نمیشناسم 200 سامانی. افرید شاه ارتوچ برادری عزیز 49 رقم ماشینشون بفکرم. این آدم بسیار دستگیری خوب میکنن. می نویسن، زنگ میزنن، کامنتاری میکنن، لایک میگذارن، پدیلیت میکنن. باز همون سیاهای خارجی در زیر کدام یک سنگ هایی که در هفکل هست امید ویدیو نویستگی است همونها رو نوار کرده و همونها رو امید ویدیو گویان هر یک فرازه های خوردککی که ما رو خرسند کننده است نوار گرفته برای ما روان میکنن که ما استوریا ها کردگی هستیم و مردم تماشا کردگی هستن. یک جهان تشکر. این آدم پیوندان افراسیاب پهلوان هستند. 100 سامان سهمگذاری کردگی هستند. طلبه های مکتب دهه مرغیدر نمیدونم صنف های چند باشن 9 باشن 8 باشن 6 باشن 150 سامانی همت کرده و برای بازی بزکشی ما جدا کردن زنده باشن. صنف های 11 دهه مرغیدر الهیده 100 سامانی سهمگذاری کردگی هستند. برکت یابند. یک جهان تشکر. بوقت خرسند کننده است. اینها از ما قرضدار نباشند. بعدن شاید که
одамҳое бошанд ки дар ин рӯйхати мо набошанду саҳмгузорӣ кардаги ҳастанд, серкорӣ кашидаву фаромӯшхотирӣ карда нанависта бошем. аз нон номакҳои худ розӣ бошед. ман донаму шумою парвардигор зинда бошед. хоб азизулло усмонов, намедонам сокини куҷо, 200 сомонӣ. акои ҳаким, амакбачаи абдураззоқ, бобобеков ба фикрам ё бобокалонов ба фикрам, набераи бобои сафарбои булдозерист, деҳаи моғиён 350 сомонӣ. якҷон ташаккур. шаби қӯшхонаи бузкашии деҳаи моғиён моро бурдан, хелоҳо меҳмондориҳо карданду беҳад ман миннатдор, ростига беҳад миннатдор. мо ҳама хел дӯсту рафиқ якдигара намешиносем. вай одамро намешиносанд ба тавассути сомонаи интернетӣ, ман одамро намешиносам. яъне хел дӯстиҳоям дорем мо. хоб афзалшоҳ, деҳаи зиддӣ, ман намешиносам, 200 сомонӣ. ҷаъфар, акои ҷаъфаршоҳ, деҳаи қумоқ, соҳиби аспҳо бо номи анқараву тоҷикистону ахиллесу қирону зараби зарафшону рахш, 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ. ин бародар ғайр аз ин 1000 сомонешон техникешона доданд. додарашон акои акбаршоҳ аз саҳар то ба бегоҳ ҳамин майдони моя рост карданд. вай майдон беҳад ноҳамвор буд, беҳади беҳад ноҳамвор буд. сахт хизмат кардан. якҷаҳон ташаккурҳои зиёд. мо наметавонем хизматҳои шумоя баргардонем. дар ба болаи ҳамин бо 1000 сомонӣ солим гузоштанд. усто шаҳбоз, 200 сомонӣ, намешиносам. ҳамин ҷо як чиз дар фаромӯш накарда, ман шояд ки дар ягон рӯйхати мо набошанд, агар бошанд намедонаму, шояд ки набошанд, ном гирифта гузаранд одамҳое ки барои мо дар бозии бузкашии мо асп гузоштанд. мо инҷо рӯйхат накардем. акои шоҳи ҷаҳон, ҳоҷи маҳкамбой руфатов, акои шоҳи ҷаҳон соҳиби асп бо номи красавчик ва бели медвед, ҳоҷи маҳкамбой руфатов соҳиби асп бо номи ракетаи ёрӣ ва комиссар, дӯстов афзалшоҳ, акои анамин акои ҷаъфаршоҳ, додаракашон аз деҳаи қумоқ, соҳиби тоҷикистону ахиллесу зараби зарафшону анқараву рахш, яксар асп. боз ки акои ботур, ситораи чорбоғ, соҳиби ситораи чорбоғ, яксар асп. соҳиби асп бо номи сипар, ҳоҷи раҳмонқул каримов, яксар асп. ҳар яктои ҳаминҳо ғайр аз аспҳояшон $100, $200, $300, $400 боз ҳамту додагӣ ҳастанд. бовар кунед, ин чизҳоро ҷавобаша додани ман мушкил аст. гап дар сари $100 намеравад. шояд ки бисёриҳо гӯянд ки нодида дар бораи $100 ҷавобаша додан мушкил аст, гуфта истодааст. Не, гап дар ин бора нест. гап дар ин бора ки онҳо $100 надоданд ё $200 надоданд. онҳо меҳру муҳаббат доданд. онҳо амак қазор набуданд. ҳамин кори ҳамин додар нақш шавад, хушрӯй шавад. бо ҳар яктои ҳаминҳо дар ҷайбашон маблағҳои зиёд овардагӣ ҳам буданд ки агар рафту ҳамин одам сархам шавад, мисол гуҷои пулаш нарасид, агар гуҷои улоқ нимбуд тамом шуду солим нарасид, мемонем гуфта. якҷаҳон ташаккур. инҷо акои зубайдулло, як адад автомобил. шояд дар рӯйхат бошад, ман акун ахотирам набурод гуфта гуфтозем. шамси чӯпон, шероз, соҳиби асп бо номи океан, раззоқӣ, прадо, спартак, як автомобил. акои зубайдулло, соҳиби асп бо номи шамшоди номдор, ки дар бисёр марраҳои калон-калон ҳунарнамоиҳои хелеҳо хуб кардагӣ аст. як адад автомобил мондагӣ ҳастанд. инҷа баъд аз деҳаи дашти қозӣ, меҳрон, соҳиби асп бо номи саман, фарзанди амаки мансур, як адад автомобил, $200 якум солима гузоштанд. намедонам шояд дар рӯйхати ман бошад, агар бошад боз мехонам. солимҳои калон-калоне ки бародарон мондагӣ буданд ҳаминҳо буд. якҷаҳон ташаккур. хоб болтуев машҳуд, намешиносам, 100 сомонӣ. олимҷон норимов, инҷо $200 навистагӣ асту не, ин $200 нест. ин одам дар даруни худи бозии бузкашӣ $200 доданд. аз бозии бузкашӣ пештарак $200 парофтагӣ буданд, $400 шуд. боз ина бинед ки ҳамин акомо ғайр аз ин дар соли нав ҳамин ҷиянчаҳо ва халтача гирифта вай $100 парофтагӣ буданд. хаб биёед ҳаминам дар ҳамин ҷо ҳисоб мекунем $500. як аҷоибӣ кора бинед ки ҳамин одам 23 ноябр бузкашӣ доданд. ин одам мана гуфта истоданд ки ҳамин масъалаи ҳаққи хизмати ту алоҳида сурприз мешавад. ман ин чиза шояд бисёриҳо каҷ мефаҳманд, аммо ман ба дурустӣ гуфта истодам. вақто ки ҳамин одам ҳамин пулҳоро партофтанд, $500 гузоштанд, ҳатто барои ман гуфтанд ки бо ту ин ҳаққи хизмат ҳис накунӣ. ҳоле
ҳаққи хизмате ки ту дар бузкашии мо кардӣ ина вай ҳаққи хизмат ҳоле ҳис накунӣ бо вай одам ҳозир дар тоҷикистон ҳастам гуфтам ман агар Москва мерам ман сафар мекунам ман ҳаққи хизмати туи алоҳида дигар хел карда равон мекунам ин аҷоибӣ корро бинед мо ҳатто тайёр будем ки ҳамин чизам ҳамчун як ҳаққи хизмат қабул кунем зеро ки $500 аст ин пули кам нест нимаша ҳаққи хизмат нимаша солим қабул кардан ҳам мумкин буд аммо барои мо ин чиза иҷозат надоданд негуфтанд дохтар вай ҳаққи хизмати ту алоҳида як ҷаҳон ташаккур акои азиз худо кунад ки моям барои шумо хизмат кунем усмон намешиносам 100 сомонӣ акои воҳид 350 сомонӣ агар хато накунам ҳамин акои воҳиде ки дар шаҳри ҳисор бо мо якҷо нишаставу хеставу омада буданд деҳаи моғиён ҳастанд муҳаммад расул фасадчико буден 200 сомонӣ моғиён ба фикрам мубориз ва муқом оби борик 400 сомонӣ акобир соҳиби аспи алмос фарзандони шоди паҳлавон ғазза панҷакен 240 сомонӣ ташаккури зиёдако баҳовиддин соҳиби қаноти моғиён 117 сомонӣ значит 1000 рубли русӣ парофтагӣ ҳастанд ки 117 сомон шудагӣ ҳастед хуб ин хондам эшон бобо 118 сомон ин одам ба фикрам агар хато накунам деҳаи майкатами ҳамин тарафи вай тарафи рости дарё эшони чихон буданда хотирам ромад эшон бобо нависиги 118 сомонӣ бо намедонам шӯҳратҷон 190 сомон 110 сомон як бор 500 сомон як бор дар умум шуд ҳозир мегӯям ин кадом шӯҳраҷон 800 сомон пул ин шӯҳраҷон соҳиби асп бо номи залатой коса тарош як ҷаҳон ташаккур 800 сомонӣ солим гузоштагӣ ҳастанд бачаҳои майката ҳозир киҳо мегӯям дар умум 3010 сомон пул ин майкатагиҳо ягонти ино аз ман қарздор нестанда ягонте ҳаминоя ман намешиносам агар рӯбарӯ бинам ман намешиносам ҳаминоя 3010 сомонӣ ба пули русӣ пул парофтагӣ ҳастанд ина бинед ки умаров акмал 1000 рубли русӣ ахмедов туробҷон 1000 рубли русӣ раҳмонов моҳиддин 2000 рубли русӣ воҳидов зиёратшоҳ 1500 рубли русӣ воҳидов маҳмудҷон 1000 рубли русӣ воҳидов фаррух 1000 рубли русӣ тупалов бобуршоҳ тугалов бобуршоҳ 500 рубли русӣ шукуров шӯҳрат 500 рубли русӣ ҳаминҷа як 5000 буд кадом ҳамина ман хато каросемда аз бинам агар набошад небудааст шукуров шӯҳрат 500 рубли русӣ раҳимов урунбек 2000 рубли русӣ икромов толибҷон 2000 рубли русӣ камолов зокирҷон 1000 рубли русӣ хоб каримов икром қаршиев икром 5000 рубли русӣ ҳазор раҳмат ҷӯрақул паҳлавон 1000 рубли русӣ набиев беҳрӯз 1000 рубли русӣ раҳмонов бурҳониддин 1000 рубли русӣ мирзоев маҳмадамин 2000 рубли русӣ мирзоев шаҳбоз 1000 рубли русӣ ахмедов наҷмиддин ин одам ҳамун баъзе даваён нависта меистам ба фикрам ҳамин гурӯҳи ватсапа 1000 рубли русӣ дар умум 3010 сомон пул як ҷаҳон ташаккур ягонтае ҳамино аз мо қарздор нестанд ҳазор раҳмат агар мо надонем худо донад шарифҷон негнот 120 сомонӣ исмоилҷон 100 сомонӣ ота ва мурод иноям ба фикрам шаҳрвандони деҳаи заринруд ино деҳаи ё заринруд ё қизивай ё майката адуяш яктеш ман аниқ намедонам мурод охунов ва акои ота дар умум 700 сомон пул яктешон 200 сомон яктешон 500 сомон 700 сомон пул акои эркин ҳаққулов деҳаи рӯзи обнок як ҷаҳон ташаккур ташкилкунандаи баъзе ҳашарҳову мақсад вай дар баъзе масъалаҳо сару сардори ҳамин вай деҳаи рӯзи обнок гӯем хато намекунем як вақтҳо директори мактаб буданд 5000 рубли русия як ҷаҳон ташаккур акои азиз меҳрдод баҳриев дашти қозӣ 300 сомонӣ ана акнун инҷо хай инҷа масъалаи тағоҳо унҷа алоҳида ҳастанд оли бо асари нав мегӯм акои умедҷон деҳаи урметан 100 сомонӣ ин одам писари як танӯрсоз ҳастанд акои нурмуҳаммад зафаробод инҷа 200 сомонӣ як бор навистагӣ ҳоли бо як бори дигар 500 сомони 1000 сомони дигар алоҳида додагӣ агар дар рӯйхат набошад агар ман якборо гуфтозем фарзандои эшони тағоҳ акои тоҳир ноҳияи зафаробод аслан ино зодаҳои реваде
ноҳияи айнӣ 200 сомонӣ. ин қисам ҳоли бо саҳмгузорӣ кардаги ҳастанд. Агар набошад, агар якбора қабул мекунед ё 500 сомон ё 1000 сомони дигар саҳмгузорӣ кардаги буданд. Шаҳбоз яке аз соҳибмаъракаҳо фарзанди амаки Аброр Қул дар умум 10,000 сомонӣ саҳмгузорӣ кардаги аст. Зинда бошад. 10,000 сомон. Ин қариб аз $1000 зиёд аст. Аз $1000 зиёд аст. хоб Баҳрулло фарзанди амаки Ҳикматулло деҳаи дашти Қозӣ 400 сомонӣ. Якҷон ташаккур бародари азиз. Акои Шамсулло бародари Баҳрулло фарзанди амаки Ҳикматулло 5000 рубли русӣ. Аз номи фарзандашон Юсуфҷон зинда бошанд. Калон шаванд, худои меҳрубон. Моям хизмат кунем. бобои Шомурод деҳаи Урметан соҳиби асб бо номи Гран 100 сомонӣ. Шамсӣ Чӯпон монанд номашон будааст. Як автомобил зинда бошанд. Акои Тошпулот бо фарзандашон яъне Кишвар дар умум 1000 сомон пул зинда бошанд. Акои амаки Ҳалим падар арӯс бобои фарзандом яъне соҳибмаъракаҳо фарзандом Азизҷон, Бобоҷон ва Валиҷон аст. бобои ҳаминҳо $200 саҳмгузорӣ кардаги ҳастанд. Инҷа мумкин номи фарзандошонам бошад. Якбора гуфта гузарам. тағоҳои фарзандони ин падар арӯсам ду писарашон $200, худашон $200, дар умум $600 саҳмгузорӣ кардаги ҳастанд. Зинда бошанд. мо ин соли моя нагузоштем, вақтам нашуду, имкониятам нашуд, нагузоштем. хоб тағои Норам Қул деҳаи Реват 100 сомонӣ. тағои Обло Қул 100 сомонӣ. тағои Рӯзи Мурод 100 сомонӣ. Фирӯз фарзанди амаки Раббим Қул 50 сомонӣ. амаки Рӯзи падари Ҷаҳонгир 50 сомонӣ. Пӯлотхон деҳаи Ёвон фарзанди эшони Атохон 100 сомонӣ. хоб инҷа фарзандони холи додарой мегӯем. Мун хешу таборои Реват дар Ёвон мешинанд. хоб акои Ибодулло ва як бародарашон буданд, ма фаромӯш кардам, 100 сомонӣ. як хешу таборомо аз деҳаи Ёрӣ ҳастанд. Билолҷона хешу таборошон 100 сомонӣ. Сироҷиддин паҳлавони деҳаи Миндона 200 сомонӣ. Фурӯзон Шоҳ паҳлавон 1 сар буз. Ҳусейн паҳлавон деҳаи Амондара соҳиби асб бо номи Эркасаман 1 сар буз. Машҳур паҳлавон деҳаи Урметан 5000 рубли русӣ. Акои Донишвар Амондара хай одам падари ҷиянои худамо 2000 рубли русӣ. Шамс деҳаи дашти Қозӣ фарзанди амаки Исмоил 100 сомонӣ. Акои Насрулло деҳаи дашти Қозӣ 100 сомонӣ. Фирӯзҷон Марғедар соҳиби асб бо номи Кабирхан $100 4 камераи назоратӣ. $100 4 камера. бародари Беҳрӯз Қассоб ёдам. соҳиби асб бо номи Кабирхан фарзанди амаки Абдуҷобир. Мавлон паҳлавон деҳаи Фароб 10,000 рубли русӣ. аз номи Сафарбой ва Хайём анамун ваё анамун ки саҳмгузории бозии 15000 сомона аз номи акои Сафарбой, Хайёмҷон ва Сорбон 1 сарбуз. айни Файзали ино да инҷам навистагӣ хайбор гуфта гузарам. Файзали Мелиев боҷа холабача $100 амрикоӣ. тағои Қутфилло тағои хурдиам мешаванд $100 амрикоӣ. аз номи Фарзод ва Фаршед фарзандони шодравон духтури Фаррух деҳаи дашти Қозӣ $100 амрикоӣ. тағои Умрилло Муаллим Маҷидов $100 амрикоӣ. аз номи ҳоҷи Абдулазиз Зидди Прадо 0808 5000 рубли русӣ. ин ба ғайр аз ин 5000-шон бо соли мондагӣ ҳастанд гуҷаи поинобо, вале бо ман мехонам. аз номи Ҷаҳон Паҳлавони деҳаи Фароб $100 амрикоӣ, боз 5000-и дигар дар рӯзи худи бузкашӣ доданд дар гуҷаи навистагӣ. аз номи Комрон Ако Майката соҳиби асбҳо бо номи Зарафшону Бадахшон 300 сомонӣ. Беҳзодҷон ини би Комронако 500 сомон будааст 500 сомонӣ. Беҳзодҷон Икромов деҳаи Ёрӣ 1000 сомон пул. соҳиби асб бо номи Тошкент зинда бошанд. Юсуфҷони Наҷибулло деҳаи Рӯзи Обноб 500 сомон пул.
як ҷавон ташаккур. Соҳиби асб бо номи Сипар раис, фарзанди раиси Федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳотӣ Панҷакен. Дидед, бисёриҳо мегӯянд, ки ту қадар реклама мекунӣ, бародаро ҳам қадрдон, ҳам ба қадри меҳнати одам мерасанд, ҳам дар рафти бозиҳои бузкашӣ ҳаққи хизмата мевитиҳанд, ҳам ҳурмат мекунанд, эҳтиром мекунанд, ҳам дар ҳамин бозии бузкашии мо як телевизор, плоский экран наппанав, як яхдон, коробка, салафанпеч наппанав $100 оварда аз бузкашӣ пеш дар ҳамин хона мо дода супорида табрик карда рафтанд. бовар кунед ана ин боиси миннатдорию қадрдонӣ ҳасти аслаш ин чизо. хуб, амаки Хуҷ Муҳаммад, падари Саид Аҳмад, $100 амрикоӣ. холаи шаҳри Нисо, ҳамсарашон, як гилем. Амаки Абдумаҷид шуд. Ана ҳамин солимамон нагузоштем, камтар саросемагӣ кардем. ҳамон акое ки марра мошини ҳамон одам буд. Марра мошини ҳамон одам буд. Сахт хизмат кардан, бача хиш накунед. Сахт хизмат кардан, сахт заҳмат кашидан. аз номи фарзанди ҷигарбандашон ки аз одам зуд гузашт, даргузашт, мақсад дар айни ҷавонӣ гузашт. худо ҷоша ҷаннат кунад. Беҳрӯзҷон, падарашон акои Абдумаҷид Ёқубов, $100 амрикоӣ. ғайр аз ин $100 бо дар даруни бозии бузкашӣ боз маблағ гузоштагӣ ҳастанд, ки дар поён ман қайд хоҳам кард. амаки Исматулло, оне ки сахт хизмат карданд, бовар кунед, на шаб гуфтанд, на рӯз. фарзанди амаки Сулаймонқул аз номи Муҳаммаҷони Доваршоҳ ва Абдуллои Амондулло набирагонашон 2500, яъне 10,000 рубли русӣ солим гузоштанд. ғайр аз ин дар чандин марраҳо илова карданд. 100 сомон, 200 сомон, 1000 рубли русӣ. бовар кунед, ман фикр мекунам ин солими ин кас 20,000 гузашта рафт дар умум. хуб, акои Ширин Шоҳ, фарзанди амаки Ҷумабой, деҳаи Дашти Қозӣ. фамилияи ин кас чӣ буд? фаромӯш кардам. акои Шириншоҳ коре карда 1000 сомон пул аз номи фарзандашон Азимҷон, зинда бошад. хуб, аз номи Ҷавоҳири Султонмуаллим, деҳаи Киштудак, 100 сомон пул. аз номи Ёрмуҳаммад, акои Ёрмуҳаммади деҳаи Кошона, фарзанди амаки Хуҷ Муҳаммад, ҷияни Мирзо Аҳмад Паҳлавон, 1000 сомон пул. аз номи Манучеҳр, деҳаи Моғиён, соҳиби асб бо номи Дракон, ситораи Моғиён, 600 сомон пул. аз номи Исрофил Панҷакен, фарзанди Ӯткури Қассоб, 500 сомон пул. ин бовар кунед, солимо солимои хурд нест. дар ин сол камтар ҳамин солимо калон шуда ин маблағҳо дар назари бисёриҳо наменамоидагӣ шуд. аммо ягонтаи ино аз мо 1 сом қарздор нестанд. ҳоло ки 500 сомон, 600 сомон, 1000 сомон оварда солим мондем. зинда бошанд, саломат бошанд. хуб, амаки Усмонқул, бародари амаки Исматулло, фарзанди амаки Сулаймонқул, деҳаи Дашти Қозӣ, дар умум $100, 5000 рубли русӣ, 200,000 ӯзбекӣ, 300 сомон пули тоҷикӣ солим гузоштанд. ғайр аз ин ду шабу ду рӯз хоб нарафта хизмат карданд. ғайр аз ин дар чандин солимҳо ба болои солим пул илова карданд. як ҷавон ташаккур. хуб, инҷа амаки Хисрав $100 навистагиянд, ки ина бо рӯйхаташон алоҳида дар онҷо мехонем. амаки худам ҳастанд Баҳодур ҳамсинф аз шаҳри Панҷакен. мо 11 бе хат кардем якҷоя бо ҳамин бародар. як худаш $100 солим гузоштагӣ аст. як худи ҳамин одам $100 солим гузоштагӣ аст. маҳаллаи Навобод, дар умум деҳаи Дашти Қозӣ, мо дар маҳаллаи Навобод зиндагонӣ мекунем. дар умум 3700 сомон пул солим гузоштам, ки иноя ман якта ба якта мехоҳам ки хонда гузарам. ман рӯйхатча кофта ёфтам, чақона хонда мегузарам. хуб, Умедҷон, ин кадом Умедҷон? худам қатори ҳамсояи худамам парофта будам. рост худам 100 сомонӣ. Шодрӯзҷон Каримӣ, фарзанди амаки Каримбой, Каримбердӣ, 200 сомон пул.
амаки Ёрмурод 100 сомонӣ, Муртазо 100 сомонӣ, акои Имомиддин 100 сомонӣ, Шервоншоҳ 100 сомонӣ, Шаҳроми амаки Мансур ғайр аз он солими калонашон бо 100 сомонӣ инҷа парофтагӣ, Шаҳроми амаки Тошмурод 100 сомонӣ. Инҳо дар қатори ҳамсояҳо як шуда солим гузоштагӣ ҳастанд. ғайр аз ин 100 сомонаҳояшон дар он рӯйхати асосӣ бо солим гузоштагӣ ҳастанд. бовар кунед, ин ҳам то аз номи ҳамсояҳо. Шаҳроми амаки Тошмурод 100 сомонӣ, Ҳамроз додари ҳами Шаҳромҷон фарзанди як падар мешаванд 100 сомонӣ, Довар Шоҳбачи амаки Исматуллое ки ҳозир як гал солим кити хондамку 100 сомонӣ, Муаллими Фурқат 100 сомонӣ, Азизҷон ин фарзанди амаки Комилҷон 200 сомонӣ, Маҳкамзода Довуд додари Дороҷон Сӯҳробии одам 150 сомонӣ, Шаҳзодҷон 117 сомонӣ, Бузургмеҳр фарзанди муаллими Дӯстмурод 117 сомонӣ, Сорбон ҳамсоя 100 сомонӣ, Деваштич фарзанди муаллими Маҳмудов ки буданда номшон Абдураҳмон 100 сомонӣ, Ҳадиятулло фарзанди амаки Исомиддин 100 сомонӣ, Беҳзод Сараев бародари азизи худамо 100 сомонӣ, Давлатшоҳ фарзанди амаки Сироҷиддин 100 сомонӣ, акои Далер 100 сомонӣ, Бахтовар додари акои Далер бошад. Не ин ба фикрам Бахтовари бародари Давлатшоҳ бачаи амаки Сироҷиддин ҷангалбони мо 100 сомонӣ, Дӯстов Латиф небинед худи акои Далер бо падарашон алоҳида парофтем 100 сомонӣ, Шукрулло фарзанди амаки Шомурод Шодравон 100 сомонӣ, Озодбахт ин намедонам ки ако Озодбахти Аҳрорқул бошами ё Озодбахти он тарафанги бошами 100 сомонӣ, Меҳроҷиддин 100 сомонӣ, амаки Эшпулот 100 сомонӣ, соҳиби асб бо номи Дулдул, акои Ёрмаҳмад 117 сомонӣ, Набиев ин кас ба фикрам амаки Абдурақиб 100 сомонӣ, Муҳаммадиев Шӯҳрат 100 сомонӣ, амаки Шомаҳмад 110 сомонӣ, Урунов Кароматулло 110 сомонӣ, Соҳибҷон бародари азиз 100 сомонӣ. Инҷа бо дидагӣ ки ино пул расидагӣ не мани акои Фурқат кати Шодрӯз дар инҷа яктошон 200 яктошон 100 чанд пул парофтагӣ буданд. бо ҳамин пул буд шавад гуфта бо дуюшон 50 сомонӣ аз сари нав парофтагӣ. Зинда буд салом маад бошанд. Дар пишташ дестам. Як ҷаҳон ташаккур. ҳамсояҳои азиз, худо кунад ки ҳамсоя ба ҳаққи худо баробар мегӯяд. худо кунад ки моям хизмат кардан тақдир кунед, моям хизмат кунем. хуб, давомаш ана бо ҳамсоя ғайр аз он вай 100 сомонаҳо амаки Сироҷиддин дидед фарзандошон дуюшон 100 сомонӣ парофтагӣ ҳастанд. бо ғайр аз вай аз номи марҳум падарашон 1500 сомонӣ 1000 сомонӣ аз номи падарашон, 500 сомонӣ аз номи Юсуфҷон, Билолҷон, Абубакр, бобои Садриддин бо саҳмгузорӣ кардагӣ ҳастанд. як ҳамин чӣ пул ёфтагӣ додагӣ дия мақсад ки ҳамин бозӣ бузкашӣ обод шавад гуфтанд. хуб, аз номи ҳамсинфҳои деҳаи дашти қозигии ман, яъне соли таваллуди 1990, соли таваллудашон соли 1997 майли бачаем шикор накунад охи. соли 1997 ё 98 мактаб рафтагӣ ҳастем. бо ҳамин бародаро мо ду маҳа мактаб хондагӣ нестем. бовар кунед, ман ҷиддӣ гуфта истодам. ман дар шаҳри Панҷакем ба воя расидам, дар ҳамонҷо мактаб хондам. дар ҳамин деҳа як аҳён мо меомадем ва ҳамин рафта дар қатори ҳамоно дарс мехондем. ҳамин бародаро бовар кунед, ҳамин қадар ман дар ҳамин бозии бузкашӣ аҷӯиб шудам ки ҳамино як ҳамсинфое ки ҳамчун як 11 сол бо ман хондагӣ тасаввур карда ҳамина қабул кардам. $500 солӣ монданд. $500 5000 сомонӣ. аз $500 ҳам зиёд аст ядаже $550 мешавад. агар ҳисоб кунем, агар 5000 сомонӣ дар умум солим гузоштанд ки инҳоро низ мо мехоҳам ки як ба як гуфта гузарам. то ин навораи мо хотира ки мемонад мо вақт равадам хонда мегузарем. Бунёҷон Баҳриев 200 сомонӣ. Билолиддин Эскараги фамилияшонро намедонам, ду Билолиддин ҳастанд инҷо 200 сомонӣ. боз як Билолиддини Шамсиддин ва Билолиддини амаки Абдусалом фамилияшон намедонам 200 сомонӣ. дар умум 400 сомонӣ дуюшон мақсад ҳама 200 сомонӣ.
Бегимқулов Равшан 200 сомонӣ. Дар ин ҷо 200, дар ин рӯйхати ҳамсояҳо бо ҳастанд аз сари нав. Бобои Нарзулло, ронандаи автомашина 9000 Панҷакен Хуҷанд. Номери телефонашон 92 605 9000. Як тиё дигаш 55 605 9000 рақамҳояшон. ғайр аз 200 сомоне ки дар ин ҷо гузоштанд, бо 500 сомони дигар алоҳида гузоштанд. фаҳмидед? Аҷоиб. Зинда бошад. Бобои Қодир 200 сомонӣ, Зиёратулло 200 сомонӣ, Самиулло 200 сомонӣ, Лоиқ Шералӣ 200 сомонӣ, Кароматулло, ин Кароматулло бачааме ки Ҳикматулло дидед, бародарошон алоҳида гузоштанд, бо ин одам дар инҷа алоҳида гузоштанд 200 сомонӣ. Сироҷиддин ба фикрам Сараев, домоди аме ки Сироҷиддин 250 сомонӣ, Наим 200 сомонӣ, Шамшод 600 сомонӣ. Ман ин чиза акун нав хондам. Шамшудҷон зинда бошед. Масъудҷон, намедонам Масъудҷон номашона ё иваз кардагӣ ё ман намешиносам. Зинда бошанд, саломат бошанд. Дидед 200 сомонӣ. Не. Мубориз бародари азиз, Навор Бардор 200 сомонӣ. Рақамҳои телефонашон 92 606 70 79 бификрам. дар тӯи маъракаҳо даъват кунед. Фахриддин 200 сомонӣ, Давлатшоҳ фарзанди амаки Файзиддин 200 сомонӣ, Диловари Текарагӣ. Ин Диловар бинде дар ин рӯйхат акошон пул додагӣ, дадешон пул додагӣ, бо худашон дар инҷа 200 сомон пул додем. Диловари Текарагӣ, Диловари Тоғбой дар назар доранд, 200 сомон пул додем. Диловар Бурҳонов фарзанди амаки Муҳаммад Солеҳ, падарашон духтур дар деҳа буданд, беҳад инсони хуб буданд, 200 сомонӣ. Шоназар бародари азиз фарзанди Маҳмудов Гадобой 200 сомонӣ. Зиёдулло с. Ин Зиёдулло ҳам дар ин ҷо бо мо ҳамсинф, ҳам дар Панҷакен бо мо ҳамсинф. Амаки ном мебурдем, аммо номашон Зиёдулло аст. Зиёдуллои Саъдулло 200 сомонӣ. Раҳматҳои калон бародар. Меҳрафкан бародари азиз 200 сомонӣ. Машраф 200 сомонӣ. Хушбахт 200 сомонӣ. Дар умум 5000 сомон пул. як ҷаҳон ташаккур бародари азиз. Худо расонад ки мо ҳам дар тӯи фарзандои шумо равем хизмат кунем. хуб, давомаш. Меҳрони Мансур дар инҷа будааст. Бо рӯйхаташон ба як автомобил $200 соли мондагӣ ҳастанд. ғайр аз ин сахт хизмат карданд, қӯшхона гирифтанд, дар даруни бозии бузкашӣ бениҳоят ҳунарнамоиҳои хуб нишон доданд ва меҳмондориҳои хуб ҳам карданд, ки паҳлавонони Водии Зарафшон аз ин одам хелоҳо миннатдор рафтанд. хуб, аз номи бибии ана ҳамин соҳибҷашнҳо фарзандои ман, бибии модариашон 4 гилем, 2 кампал, боз намедонам якчанд маблағҳои дигар. хуб, фарзандошона гуфта гузаштам $200 соли гузоштагӣ ҳастанд. Шаҳзодҷон, шогирди азиз, шогирди улоғгарди мо, оне ки дар болои марра меистад, бовар кунед ғайрат карда 500 сомон пул, боз як ҷои дигар 300 сомон додагӣ, як дар умум $100 пул ҳамин мардак мондагӣ аст. хуб, амаки Асадқул фарзанди Шаймон паҳлавони деҳаи Урметан $100 амрикоӣ, 1000 сомон. Ин 1000 сомон демда 1000 сомон аз $100 зиёд аст. 1000 сомон пул. Анис ҷони Шамсулло ҷияни худам аст, вале инам рӯйхаташ дар онҷо бо алоҳида аст, 1000 сомон пул. Як ҷавон ташаккур. Амаки Абдуманнон 5 рӯд, як гилем 5000 рубли русӣ, 100,000 ӯзбеки соли гузоштагӣ ҳастанд. Зинда бошанд. ин одам аспи ситораи 5 рӯди соҳибаш буданд ва аспоз ба фикрам фурӯхтанд. Аз номи Шаропов Искандархоҷа Исроилҷон, соҳиби аспи алопоча 400 сомонӣ, 500 сомонӣ. Зинда бошанд. Аз номи Сабоҳиддини Шарифмурод Моғиён 250 сомонӣ. Аз номи акои Икром Саразм, соҳиби аспи Қарақашқа Сироҷиддин паҳлавони Миндона метозанд, 300 сомон пул. Аз номи ҳамсинфҳои Шаҳбоз бутаст, яке аз соҳибмаъракаҳо, соҳиби падари Абдураҳмон, фарзанди амаки Аброрқул, навери Боису Ярқул, ҳамсинфҳои соли таваллуди 2001, дар умум 1000 сомон пул мондем. Офарин, зинда бошад. Аз номи Шӯҳратҷон, соҳиби асп бо номи Залатой, унҷо гуфта гузаштам 800 сомон, 1000 сомон пул шудагӣ инаш ки 1000 сомон пул дар умум. хуб, акои Ҳақназар тағои яке аз соҳибмаъракаҳо Шаҳбоз деҳаи Урметан 500 сомон пул.
бобои пирим деҳаи урметан 500 сомон пул як ҷавон ташаккур. Акои фурӯзон урметан яке аз пайвандони мо домоди холе мешан 500 сомон пул. инҷа 200 сомон аз номи навистагию намедонам 200 сомоне соҳибаш баъдан пайдо шудагӣ мо навистагӣ нез начид фаромӯш кардагӣ мо. Акои Ҳайдар аспи акои соҳиби асп бо номи Чемпион Акои Ҳайдар фарзанди Ҳасани Ёригӣ 1000 сомон пул як телевизор зинда бошад. ако ин одам дар бисёр сахтиҳои мо дастгириҳои хуб кардагӣ ҳастанд, бовар кунед. Акои Ҷаҳон соҳиби асп бо номи Прадо 0101 як сарбуз $100 ҳазор раҳмат акои азиз. Аз номи тағои Элмурод Кошона 500 сомон пул. ин одам зину афзоли асп мефурӯшанд. аз номи бачи тағои Амонқул 100 сомонӣ. аз номи сарбоз аз номи Сарбозҷон соҳиби канали Дӯстон групп деҳаи Урметан наворбардор ба фикрам $100 буд агар хато накунам. Илҳом Киштудак 5000 рубли русӣ нохештаборо. аз номи бои Азизқул Урметан 200 сомонӣ. аз номи Суҳробҷон вай шогирди азизоли шогирдои рӯйхташон ҳама шогирдои мо $100 тӯҳфа кардаги ҳастанд. ягон темне мо солимошонро нагузоштем. ҳамашон $100 1000 сомон пул додаги ҳастанд. тамоми ҳамин шогирдо. ин Суҳробҷон Қаимов 1000 сомонӣ. аз номи Ҷаҳонгир шогирд 1000 сомонӣ. аз номи Афзалшоҳи Давлатшоҳ ин одам нагӯед гуфта буду намедонам дилам тоқат накарда ко хондам бед маблағашона махфӣ нигаҳ медорем. як ҷавон ташаккур акои азиз. аз номи Оламшоҳ амаки Ҷӯрамурода фарзандашон 100 евро соли мондаги ҳастанд. аз номи Озодшоҳ Киштудак инам шогирди худамо $100. аз номи акои Далер ҳамсоя $100. дар рӯхти ҳамсояҳо ҳастанд. додарашон дар рӯхти ҳамсинфҳо ҳастанд. падарашон дар рӯхти ҳамсояҳо ҳастанд. бо худашон алоҳида бо $100 дигар соли монданд. зинда бошад. аз номи Назар Муҳаммад шавад ки поён мухлиси Исмат Паҳлавон инҷа ҳозир аз номи Музаффар Шаҳбоз ин намедонам ин ваи мухлиси Исмат Паҳлавоно суммаша нанавистагам намедонам чанд пул соли монда буданд. зинда бошанд. дар телеграм канал беҳад фаъол ҳастанд. аз номи Музаффар Шаҳбоз Шаҳзод ино намедонам киё бошанд. шуд экскаватори булдозеристе ки бо рӯзи бузкашӣ омда дуюм бор майдони моя тахту ҳамвор карда аз деҳаи киштуда ки боло 500 сомон соли гузоштанд. раҳматҳои калон зинда бошед бародари азиз. хоб бачи амаки хушбахт Мурод Ғӯйтан соҳиби асп бо номи Аллигатор 200 сомонӣ як гилем як тифал соли гузоштанд. раҳматҳои калон. аз номи Ҳофизон як чанд бародарое ки қадрдон будану ҳофизӣ мекунанд 500 сомон пул. аз номи падари Акбар Шоҳ падари Арабшоҳ бародари азиз деҳаи Ғӯсар 5000 рубли русӣ зинда бошанд. аз номи наворбардоро ин камерачиҳо блогероне ҳоле 500 сомон пул дар умум. аз номи муаллими Муҳаммад Солеҳ соҳиби асп бо номи Бухоро як сарбуз 500 сомон пул зинда бошанд. аз номи Исломбергад соҳиби асп бо номи Лексус намедонам $100 бошад ми 100 сомон мо 100 сомон набудаги $100 будагисту ба ҳар ҳол ҳичи гуфта наметавонам. хай шояд $100 бошад. аз номи Давронов Ифтихор 100 сомонӣ. аз номи Усмонов намедонам номашон чӣ бошад 120 сомонӣ. аз номи канали Зарафшон HD 120 сомонӣ. аз номи Усмонов Ҳоҷи Фатҳулло деҳаи Косатарош соҳиби аспи Ариёл будед 400 сомонӣ. ду гилем ду пилта шуд ду плита аз номи Усмонов Ҳоҷи Фатҳулло деҳаи Косатарош соҳиби асп бо номи Ариёл ду плитаи қимат ва арзонакони қабурға 13 қабурғагӣ бо 400 сомон пул 500 сомон пул. аз номи Абдураҳмони Искандар Нови Чомоқ
100 сомон пул. аз номи Билолҷон фарзанди Холи Қурбонбибӣ ҳозир 300 сомон пул. аз номи Ҷумъабой ин намозбой деҳаи Фароб 500 сомонӣ. аз номи акои Олимҷон соҳиби асб бо номи Мавҷи Дарё 1000 сомон пул. раҳматуллоҳи каломакон. аз номи Илёс деҳаи Киштудак аммабачем 5000 рубли русӣ. аз номи акои Ибодулло деҳаи Ёвон 100 сомонӣ. аз номи акои Қимматшоҳ соҳиби асби Барон 1000 сомон пул. раҳматуллоҳи каломакон баракаёбед, кам нашавед. деҳаи Урметан Фахриддинзода Қимматшоҳ. аз номи Бои Рӯзи Бой фарзанди Қутбиддин 500 сомонӣ. аз номи Бобои Рӯзибой деҳаи Даштқозӣ фарзанди Шодравон амаки Қутбиддин ронандаи мошини боркаш 500 сомон пул. бо мошинашон бурда дар ҷои марра мондан, меҳмонои мо шишт тӯшхона гирифтан, хизматҳои бепоён кардан. ҳазор раҳмат акои азиз. аз номи акои Охун деҳаи Навобод соҳиби асб бо номи Рембо 1000 сомонӣ. аз номи ҷиянашон Бобуршоҳ паҳлавони оянда Бобуршоҳ паҳлавон 1000 сомонӣ. аз номи Шорухшоҳ деҳаи Сор шогирди азиз хизмат кардан, пул нагирифтан, бо болош солим гузоштан, дар умум 1000 сомон пул. аз номи Давлат паҳлавон деҳаи Урметан соҳиби асб бо номи Медальён 500 сомонӣ. як ҷаҳон ташаккур бародари азиз. аз номи акои Зовашоҳ деҳаи Урметан 1000 сомон пул. ҳазор раҳмат акои азиз. хоб аз номи Бахтиёр акои иношу баъзеша намедонам де киё бошанд. акои Бахтиёри вай акои Бахтиёри Реват фарзанди хулоса фаҳмидед. акои Бахтиёри Реват 500 сомонӣ. аз номи акои Тоҳир мана дидед унҷо гуфтагем ако омад 1000 сомон будааст. аз номи акои Нурмаҳмад 1000 сомонӣ. акои Ширмат навистагӣ, ин кадом Ширмат бошанд намедонам, мумкин амондарагӣ бошанд 500 сомонӣ. аз номи Муҳаммадсолеҳ муаллими Муҳаммадсолеҳ як сарбуз 500 сомон пул. ҳамон чизи навистагӣ инҷа такрор омадааст. аз номи амаки Амири Правадори деҳаи Сор бародари акои Ҷаҳон 300 сомонӣ. ин як сар бузам буд, вай бузашон дар он номи худашон гузаштагӣ аст. чихел шудагӣ дия як сар бузу чанд пул дар умум. набераҳои акои Абдурашид ка намедонам кадом Абдурашид бошанд 2000 рубли русӣ. хай хулоса ҳам хел навистагӣ 2000 рубли русӣ. фарзандони амаки Шомурод акои Иззатулло 1000 сомон пул. зинда бошанд. Тӯйчи Қассоб деҳаи Баҳор 500 сомон пул. инҷа $100 додагӣ буданд ягон ҷои дига навистагӣ набошанд агар ана инҷа будааст. аз номи Тӯйчи Қассоб 500 сомон пул. ҳозир бо якти дига аст. аз номи Ҷаҳон паҳлавони деҳаи Фароб 5000 рубли русӣ. ғайр аз ин 5000 $100 додагӣ буданд. $100 5000 рубли русӣ. аз номи Саид Қассоб $100 амрикоӣ фарзанди Тӯйчи Қассоб $100 амрикоӣ. аз номи Муҳаммад Саид паҳлавон 5000 рубли русӣ. аз номи асб бо номи Прайд асби Фирдавсҷон 100 сомон пул. бобои Фаххор деҳаи Урметан 5000 рубли русӣ. Беҳзодҷон Миндона як сарбуз. зинда бошанд. Дамир паҳлавон як гилем 200 сомон пул. зинда бошанд. фарзандои Қимматшоҳ набераҳои акои Толиб деҳаи Дашти Қозӣ 3000 рубли русӣ. Сарафроз ин паҳлавон Сарафроз паҳлавоне ки деҳаи Ёрӣ фарзанди амаки Муҳаммад Назар паҳлавон 1000 сомон пул. Исмат паҳлавон 1000 сомон пул. Иззатулло паҳлавон 1000 сомон пул. Соҳиб Назар додари Сарафроз паҳлавон як гилеми қиматҳои калон, гилемҳои майдачудане бовар кунед. Сироҷиддин паҳлавони деҳаи Миндона 500 сомон. унҷа ба гуфта будем, инҷа такрор омдагӣ. акои Зариф навистагӣ Зариф паҳлавон 500 сомон пул. акои Бурҳон Хамиртепа амаки Бурҳон маҳаллаи Хамиртепаи шаҳри Панҷакен падараруси Ҷовид ҳамсояи мо бародари қадрдони мо соҳиби асб бо номи Зоро як адад гилем. аз номи Довуди Наҷот деҳаи Урметан 200 сомон пул. ҳазор раҳматакон. Корвон паҳлавон Моғиён инҷа 100 сомон бо унҷа бо алоҳида куҷо бо додагӣ буданд.
амаки Ҳасан Гаи соҳиби асб бо номи Торнадо 200 сомон пул. Беҳрӯз Абдуллоев соҳиби асб бо номи Toyota 500 сомон пул. Шоҳаншоҳ фарзанди акои Нусратулло Ҷабборов деҳаи Дашти Қозӣ 1000 сомон пул. Зинда бошад. Зоирҷон Киштудак 5000 рубли русӣ. Акои Нуралӣ деҳаи Дашти Қозӣ соҳиби камази 0909 Самасава, ягона камазисте ки пуркара мерезед бо боркун мекунде ин одам. $50 амрикоӣ. Ғайр аз ин бо дар даруни бозӣ бузкашӣ бо солим гузоштагӣ ҳастанд. Акои Наврӯз, кадом Наврӯз бошам? Фарзанди ҳам ки Қочарбой, Новосибирск, Тоҷикистон бор мекашонанд бо камази боркаш 1000 сомон пул. Ғайр аз ин бояд 5000 монданд, бояд чанд бори дигар пул илова кардагӣ ҳастанд. Дар умум ин одамо бовар кунед қадрдон ҳастанд. Аз номи Муҳаммадҷон 5000 рубли русӣ. Намедонам кадом Муҳаммадҷон бошанд. 5000 рубли русӣ ин кисе бо фикра мекоем бо. Аз номи Беҳзод, ин Беҳзоди вай бефикрам охи Миндона як сарбӯз. Аз номи Азамат Шамсиев $200 амрикоӣ. Аз номи амаки Муҳриддин деҳаи Дашти Қозӣ 1000 сомонӣ. Дальнабойши Москва, Тоҷикистон. Акои Зафар соҳиби асб бо номи Тайсон 500 сомонӣ Косатарош. Соҳиби асб бо номи Гулхан 2000 рубли русӣ. Ва акои Аслам деҳаи Ғазза. Музаффар Амондара Музаффари Ғиштавра фарзанди Муаллим Мусоев бародари Иззатулло 200 сомон пул. Ҳазор раҳмат. Уткури Қассоб 300 сомон пул. Ин ғайр аз фарзандашон 500 сум додагашон бо худашон 300 сум додем. Ҳабиб Паҳлавон деҳаи Киштудак 100 сомонӣ. Аз номи Ҳоҷи Зубайдулло соҳиби асб бо номи Шамшод 1 адад автомобил. Аз деҳаи акои Қаҳрамон соҳиби асб бо номи Шамол 100 сомонӣ. Довуд Паҳлавон деҳаи Моғиён соҳиби асб бо номи Шарбат буданд ҳозир. Асбашон Феррарими Lexus 700 ҳозир 200 сомонӣ. Ҳайдаралӣ акои Суҷина соҳиби асб бо номи Лидер будами ё Lexus будами $200 1000 сомонӣ. Беҳрӯзи Қассоб 4 адад камераи назоратӣ. Масти Шашлик паз 200 сомонӣ. Наби Шашлик паз 100 сомонӣ. Акои Субҳиддин 200 сомонӣ. Нодир Ӯзбекистон 1000 сомонӣ. Нодир Паҳлавони Ӯзбекистон. Наберагони Абдусалом, амаки Абдусалом амин Билолиддину Ризолиддину ино бечора сахт хизмат кардан бо $250 соли монданд. 2500 сомонӣ. Назаралӣ 500 сомонӣ. Ин назари вай бошам амин бачаам ки Ҳоҷи Холмурод ба фикрам деҳаи Дашти Қозӣ. Не ин кас вай, ин кас медонед акои назари Киштудак 500 сомонӣ. Ин назари инҷа гуфтагем оли $100 аз номи падарашон мондагӣ ҳастанд ино. Тағои Муҳаммадалӣ 5000 рубли русӣ. Акои Асрор Киштудак $100 амрикоӣ. Аз номи акои Фарҳод Азизқулов 15000 рубли русӣ. Як гала пул дода будем, ман худам бехабар. Шоҳаншоҳ 400,000 ӯзбекӣ. Ин шуд. Фарзанди акои Алӣ. Фарзанди акои Алӣ соҳиби асби Браво деҳаи Киштудак Шоҳаншоҳ 500,000 ӯзбекӣ. Соатмурод муаллими Соатмурод фарзандашон акои Ҷурамурод $50 амрикоӣ. Бои Нарзулло анам бои Нарзуллои ҳамсинфаме ки гуфта будам $50 амрикоӣ инҷа навистагӣ. Аз номи паҳлавонои деҳаи Вешист 1000 сомон пул. Дар умум паҳлавонои деҳаи Вешист 1000 сомон пул. Акои Эшпулот 200 сомонӣ. Ин кас ғайри рӯйхати ҳамсояҳо бо инҷа ба алоҳида додагӣ. Азамҷон деҳаи Рӯзёбнок Шодравон 100 сомонӣ. Акои Нуралӣ 200 сомонӣ. Анаму камазист бо ғайр аз он $50 бо 200 сомонӣ дига соли мондагӣ аст. Кошона Султон 100 сомонӣ. Амаки Исматулло 100 сомонӣ. Ғайр аз дидед солимошон бо инҷа монда. Амаки Меҳрдил деҳаи Реват билетфурӯш рақамошона дар худи улоғ нависта будам 1000 сомон пул. Додарӯси Шаҳромҷон додарӯси манда додарӯси ман бо додарӯс мешавад. Акои Қаҳрамон 100 сомонӣ. Ин кас бефикрам Қаҳрамони амаки Исмоил. Акои Абдувоҳид Моғиён 100 сомонӣ. Ин Абдувоҳиди бачи Мулло Саидхун.
турки роҷ соҳиби улоғ номашон аҳрор будами чӣ будами 200 сомонӣ. Акои мирзо аҳмад ёрӣ 100 сомонӣ. Карнайчиё шириншоҳ ино 100 сомонӣ. Фахриддин намедонам кадом Фахриддин бошад 200 сомонӣ. Акои бомурод деҳаи рӯзиёбнок 300 сомонӣ. Бачаҳои рӯзиёбнок дар умум 450 сомонӣ. Акмалҷон киштудак 200 сомонӣ. Қаробеков ба фикрам. Акои Фурӯзоншоҳ паҳлавон 500 сомонӣ. ин ғайр аз он буса як сарбуз бо номи Фурӯзоншоҳ паҳлавон акои фурқаткаманди 500 сомон пул оварда доданд. Қароев Ғолибҷон 100 сомонӣ. Шаҳзоди Шаҳриёр 100 сомонӣ. Бобои Фаххор 100 сомонӣ ғайр аз он пулашон. Аз номи ҳоҷи Аброр 1500 кадом ҳоҷи Аброр будем 1000 сомонӣ бо 2 дигар аз номи кадом як амеки Аброр аз номи ҳамсинфои амеки Аброрхӯр 1000 сомон як бор бо 2 дигар дар умум 2000 сомонӣ ҳамсинфои амеки Аброрхӯр то соли таваллуди 1975 мемехем ё чанд будан да ёдам не. Аз номи падари Сӯҳробҷон Қайюмов Ҷӯрабек деҳаи Сор 5000 рубли русӣ 1000 Аҳмадамад. Ин Хусрав навистагӣ намедонам кадом Хусрав Хусрави Негнот бародари азиз оне ки дар кӯҳҳои Негнот бо мо ҳамроҳ буданд 2000 рубли русӣ. Амакҳои соҳибмаърака $200. Ин кадом соҳибмаърака бошанд намедонам. Акои Фатҳиддин 200 сомонӣ. Акои Саъдӣ деҳаи Урметан 300 сомонӣ. Аз номи набераи бобои Набишоҳ 500 сомонӣ. Артуш бошами Артуш будагистанде. Ҳалимҷон Киштудак 500 сомонӣ. Ҷунайдулло Киштудак 200 сомонӣ. Ино чӯпонои кӯҳҳо мо сари молошон рафтагӣ ино барои ҳамин бовар кунед аҷоиб вай кардем кор кардем ино. Баҳодур Абдуҳамид фарзанди акои Абдуҳамид 7111 деҳаи Даштиқозӣ 500 сомон пул. Шоназар 100 сомонӣ. Ин Шоназари ҳамсин ба фикрам. Акои Муқомиддин падари Шанкар паҳлавон 1000 сомонӣ. Шерзодҷон 200 сомонӣ. Ин Шерзоди куҷо бошанд? Шерзоди ҳамин Даштиқозӣ ба фикрам. ё Киштудак ага хато накардам 200 сомонӣ. Акои Ойбек Киштудак 200 сомонӣ. Амаки Исматулло бо 200 сомонӣ. Дида чандин бор аллакай 100 чанд пул шуд. Муҳаммаҷони Абдулло 200 сомонӣ. Парвиз Шогирд 200 сомонӣ. Фарзандони Самеулло бо 300 сомонӣ ғайр аз он пулошон. Ҳоҷи Сайфиддин 100 сомонӣ. Кадом ҳоҷи Сайфиддин бошад намедонам. Рукнобод Афросиёб адеҳаи Рукнобод Афросиёб 500 сомонӣ. Баҳодур Рӯзиёбнок 200 сомонӣ. Фараҳманд 100 сомонӣ. Муродқул Моғиён 5000 рубли русӣ. Тӯпалов ба фикрам ёдам бузкашӣ кардан баъд аз улоқи мо бузкашӣ кардан. Акои Ширинбек деҳаи Киштудак 2000 рубли русӣ. Ҳайдаралӣ Шодравон фарзандашон ва Қодиралӣ 2000 рубли русӣ. Рустамҷон Бобоҷон 500 сомонӣ. Амаки Давлат вай амаки Шириншоҳ паҳлавон 100,000 ӯзбекӣ ё 1 миллион ӯзбекӣ ё 1 миллион не 100,000 ӯзбекӣ. Умедҷон Марғедар 100 сомонӣ. Ин ба фикрам фарзанди акои Ҷаҳон. Абдурашид 200 сомонӣ. Қобил Даштиқозӣ амаки Қобил паҳлавон 500 сомонӣ. Амаки Сиёвуш 500 сомонӣ. Назаралӣ ба фикрам ин фарзанди амаки ва ҳоҷи Холмурод 500 сомонӣ. Бобои Баҳрӣ 5000 рубли русӣ. бобои Баҳрӣ падари амаки Муҳриддин ино бошанд. бобои Баҳрӣ навистагӣ 500 сомонӣ. Бо инҷа як рӯйхати дигар монд қариб тамом шуд. خب دیدید خیرات اسب داره گفته بودیم در اینجا نویستگی نه هم تو دیادم بود من گفتم اسب دادگی ها. خب انا کن اینجا بینید خیلی شو تباره نزدیکی خودمون همه که خوش محمد گفتم $100 تقوی لطفیلا گفتم $100 تقوی عمریلا $100 من دودر عروسو سلیم جان و شهرام جان $200 $400 پدر عروس $200 در عموم $600
Файзали шогирдам $100, Тавой Қутфило $100, амаки Хисрав $100 хизматҳои сахт кардан, амаки Аҳрор $100, ин Баҳодур баъд падари ҷиянчаҳо акои худам мешаванд, акои қаҳрамон $100. дар умум бош шояд ки ҷое монда бошад кадом як одами дигара саҳмаша гузоштагию мо нагуфтем. бовар кунед аз ҳамаи шумо якҷаҳон ташаккурҳои зиёд мехонам ки дар ҳамин бозӣ моро дастгириҳо кардетон, дастаҷамъона хизмат кардетон. мо аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. шояд ки касеро дар ин ҷо ворид накардем, фаромӯш кардем, шояд як чизи дигар. баъд барои одамҳое ки ҳамин бозии бузкашиҳо ташкил мекунанд, ман як чизро мехоҳам гӯям ки агар шумо ҳамин хел фикр кунед ки ман бозии бузкашӣ ташкил мекунаму дили ҳамаро ба даст мебиёрам, ин гапи хато аст. ин корро кардан наметавонед, зеро ки инқадар одамҳое ки солим мегузоранд шумо ҳамаи вае гузоштан наметавонед. баъзе аз одамҳое ки солимашона шумо гузоштан наметавонед шояд ки аз шумо хафа ҳам мемонанд. ба ҳамин хотир ин фикру ақида аз сар берун кунед. хай наметавонед ҳамаи вае мондан. шумо фақат як чиза фаромӯш накунед ки ама одамое ки хафа мешудагӣ бояд ки тезтар монед, солимашон равад ки боз аз он як хешу табору ёру ошноятон дар резерв мегӯям, резерв истад. ба ҳамин хотир ба якояки онҳое ки дар ин бозии мо хизмат карданд, ба шахсан раиси федератсияи бозии бузкашӣ ҳоҷи Раҳмон Каримов, муовинашон Дӯст Боизода Афзалшоҳ ва ёру бародароне ки ман дидед ҳама қадар солимҳое ки мо хондем, ман фикр мекунам бисёр солимҳоро ман ҳол инҷо нанавистам. ман зеро ки ба фикрам хел шуд, ба фикрам хелин шуд. хай хизматҳо карданд, дастдарозиҳо карданд. мо аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. як ҷаҳон ташаккур. агар рафту ягон каму камбудӣ аз тарафи мо дар бозии бузкашии мо сар зада бошад, куҷое як ноҳаққона гуфтор кардем, ноҳаққона рафтор кардем ё куҷое як рафтору амали ноҷо кардем, мо аз замин то ба осмон узр мехоҳем. ва акнун мана бозии бузкашии мо ҳам тамом шуду, ман ин рӯйхаташамро мо пешкаши шумо гардонидем. акнун аз ин он тараф фақат бозиҳои бузкашӣ и дигар деҳаҳо баромадан мегирад, интизор шудан гиред. зинда бошед, саломат бошед.